Салом алейкум. Мо давом медиҳем ҳал кунии мисолҳои физикиро аз Маркази миллии тестӣ ва дар ин ҷо мо мегузарем ба мисоли 21. Биёед мо ба ҳамроҳи шумо мисоли 21-ро мебинем. Агар автобуси мусофирбар бо суръати миёнаи 54 километри соат ҳаракат кунад, он аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Ваҳдат дар чанд вақт рафта мерасад? Масофаи миёнаи байни ин шаҳрҳо 18 километр мебошад. Биёед бо шумо ДША менависем. ДША ки навистем, масофа 18 километр мебошад. 18 километрро ба метр мегардонем, ин 18000 метр мешавад. Хуб, ва суръатро биёед менависем 54 километр соат. Хуб, 54 километр соатро низ ба метр тақсими сония мегардонем, яъне ки 54000 мешавад дар ин ҷо, 54 километр метр мешавад, 54000 метр мешавад ва 1 соат боштага 3600 сония мешавад. Хуб, ва инро агар мо тақсим кунем, агар мо инро ҳамаро тақсим кунем, ҳозир так 54000 тақсими 3600 мешавад. Ин ба мо медиҳад 15 метр тақсими сония. Хуб, 15 метр тақсими сония ки дод, мо бояд бо ҳамроҳии шумо чиро ёбем? Вақтро ёбем. Ба шаҳри Ваҳдат дар чанд вақт рафта мерасад? Вақтро ёбем. Агар медонем формулаи суръатро, V баробари S тақсими T. Хуб, аз ин ҷо мо бо ҳамроҳи шумо T-ро меёбем. T мешавад S тақсими V. Хуб, мегузорем ҳамаи инро. 18000 хуб метр тақсими чӣ мешавад? Тақсими 15 метр тақсими сония. Хуб, метр бо метр онҳо ислом мешаванд, яъне ки сокрашад мешаванд ва 18000-ро тақсими 15 кунем, агар мешавад 1200 сония. Ҳамин аст ва 1200 сонияро чунки бо дақиқа дар ин ҷо дода шудааст, тақсими 60 мекунем ва ин мешавад 20 дақиқа. Хуб, яъне ки дар як минут 60 дақиқа аст, бо 60 тақсим мекунем ва ин метиҳад 20 дақиқа. Ва ин ҷавоб мешавад ҷавоби Б. Ҷавоби Б-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Биёед бигузарем ба машқи 22. Радиф дар гирди замин ҳаракат карда қитъаи А, Б-ро дар 10 сония тай намуд. Суръати миёнаи ҳаракати радифро муайян кунед. Хуб, боз менависем ДША. L баробари 80 километр мебошад, яъне ки бинед ки агар мо ягон хатти рост дошта бошем, масофаро бо S ишора мекунем, агар ягон даврашакл боштагар бо ҳарфи L. Хуб, дар ин ҷо L баробари 80 километр аст масофа ва вақт бошад агар T баробари 10 сония аст. Ба мо гуфта шудааст ки суръати миёнаро ёбед. Суръати миёнаро агар ёбем, номаълум, яъне ки V баробари мешавад ба мо L тақсими T ва дар ин ҷо меёбем суръатро 80 километр мегузорем тақсими 10 сония. бибинед ки дар ин ҷо ҷавобҳо бо километр сония ва километр соат дода шудаанд. Агар мо инро монем, агар мебинем ки 80 километр тақсими 80 ба 10 тақсим кунем, агар 8 километр тақсими сония мемонад ва чунин ҷавоб дар мо ҳаст. Ин мешавад ҷавоби С. Ҷавоби С-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Хуб, машқи 23. Дар расми масири ҳаракати писарбача тасвир ёфтааст, агар ӯ қитъаи А, Б-ро дар 6 дақиқа 40 сония тай карда бошад, суръати миёнаи ӯ дар ин қитъа чӣ қадар буд? Яъне ки мо аз дарсҳои гузашта медонем ки чӣ хел мо бояд ҳисоб кунем масофаи тай кардаи писарбачаро. Дар ин ҷо дода шудааст ки қитъаи АБ, дар қитъаи АБ агар бинем, агар 600 тарҳи 200 мекунем ва ин масофаи тай кардаи писарбача мешавад дар қитъаи А ва Б. Аз 600 хуб тар мекунем мо 200-ро. 200-ро тар кардем, мемонад 400 метр. 400 метр мемонад, яъне ки масофаи писарбача 400 метр мебошад дар қитъаи АБ ва ин қитъаро ӯ дар 6 дақиқаву 40 сония тай намудааст. Хуб, мо инро мегардонем ба системаи Си ба сония танҳо. 6 дақиқаро ба сония гардонем, агар 360 сония мешавад ва низ мо ҷамъ мекунем 40 сонияро ба ин ва мешавад ин 400 сония. Хуб,
400 сунья мешавад ва бояд мо суръати миёнаи ин писаракро дар ин қита ёбем. Яъне ки суръат мешавад хуб s тақсими t ва s пошта гардани ҷо 400 хуб 400 метр тақсими 400 сунья мешавад 1 метр тақсими сунья. Чунин ҷавоб мо дорем ва чунин ҷавоб дар варианти Б ҳаст. Ва варианти Б-ро мо бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Хуб, дискаро тоза мекунем ва боз идома медиҳем. Так, машқи 24 мешавад. Мо ҳангоми давр задан дар гирди замин дар 6 соат масофаи 21,6 километрро тайм мекунад. Суръати хаттии моҳро ёбед. Суръати хаттии моҳ чӣ хел ки мо гуфтем дар дигар машқам буд, дар машқи 22 ба фикрам нша хуб л доре ки давра шакл аст 21,6 километр тайм мекунад ва дар 6 соат т баробари 6 соат хуб т баробари 6 соат мешавад. Суръати хаттии моҳро ёбед, яъне ки суръати хаттии моҳ дар ин ҷо мешавад танҳо v баробари тақсими t. Бо дигар намуд ҳам ҳаст суръати хаттӣ, суръати кунҷӣ мегӯянд. Инро дар мавзӯъҳое ки фақат теория ҳаст дар ҳамон ҷо бубинед ва асбоб кунед. Илтимос. Хуб, суръатро агар мо ёфтем мешавад 21,6 хуб дар ин ҷо километр ва соат 6. Агар мо 21,6-ро ба 6 тақсим кунем, агар ин мешавад 600 тақсими 6 3600 хуб 3600 километр соат мешавад. Ва ҷавоб чунин мо дорем, ин ҷавоби д мешавад. Ҷавоби d-ро мо интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. Саволи 25. ҳангоми канда шудан аз замин тайёра бо шитоби 10 метр тақсими сунья квадрат парвоз мекард. Баъди чанд вақт пас аз оғози ҳаракат суръати тайёра ба 180 метр сунья баробар шуд. Яъне ки мо медонем ки шитоб ин баробари v тақсими t ҳаст ва шитоб дорад чунин бо чунин тарз мо измеряет мекунем, яъне ҳисоб мекунем метр тақсими сунья квадрат. Дар ин ҷо мо вақтро ёфтан лозим аст ва вақт пошта t баробари мешавад v тақсими a. v мо дар ин ҷо 10 метр, нет, суръати мо 180 хуб метр тақсими сунья ва a бошад 10 метр тақсими сунья квадрат. Квадрат бо сунья меравад, метр бо метр меравад ва танҳо мемонад мана ин сунья 180 тақсими 10 мешавад 18 сунья. Хуб 18 сунья ва ин ҷавоб мешавад а. Дар ҷавоби а 18 сунья аст. Мо ҷавоби а-ро бо ҳамроҳи шумо мегирем. Хуб мегузарем ба мисоли 26. Ду варзишгар дар як вақт аз оғози ҳаракат мувофиқан бо шитоби доимии бо ҳамин тарз 1.5 давида истоданд. Суръати варзишгари якум аз суръати варзишгари дуюм чанд маротиба зиёдтар аст. Яъне ки дар ин ҷо шитобҳо дода шудаанд, мо бояд суръати варзишгарҳоро ёбем. Суръати варзишгари дуюм аз якум чанд маротиба зиёд аст. Хуб аз якумро бояд ёбем ба нисбати дуюм чанд маротиба зиёд аст. Яъне ки вақтҳо ба мо якхела ҳастанд. А баробари мешавад v як гӯем агар тақсими t ва ду мешавад v ду тақсими t. T-ҳо якхела мебошанд. Дар ин ҷо бошад мо бояд суръати варзишгари якумро тақсими суръати варзишгари дуюм кунем, яъне ки v як тақсими v ду кунем ва v якро мемонем як мешавад тақсими v ду t. T-ҳо якхела ҳастанд. T-ҳоро ислом мекунем.
мемонад ба мо дар ин ҷо I1 I2. хуб, I1 ҳаст 0,1 метр тақсими сония квадрат ва I2 бошадагар 0,05 метр тақсими сония квадрат ва ин мешавад 2 маротиба. хуб, 2 маротиба яъне ки час зиёдтар аст. Суръати якум нисбати ба суръати дуюм. хуб, ҷавоби D-ро мо ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. мегузарем ба мисоли 27. мисоли 27 низ хеле мисоли осон аст. Дискро тоза кунем. хуб, мебинем ки мо бояд дар ин ҷо шарташро хонед. дода шудааст 5 метр тақсими сония 27 D 5 метр тақсими сония ин ҳаст суръат ва дар чанд вақт метавонад ин масофаро тай кунад. Таи мо номаълум ва мебинем ки дар расм масофа 500 метр мебошад. S баробари 500 метр. хуб, T-ро ёфтан лозим аст. T баробари мешавад S тақсими V. хуб, S мо 500, V мо бошад 5. паймтарз меёбем 500 тақсими 5 ин мешавад 100 сония. хуб, дар 100 сония метавонад ки тай кунад. дар 100 сония бошадагар ин ҷавоби D мешавад. D-ро интихоб мекунем. 28 савол. дар расми графики вобастагии тағйирёбии суръати ҳаракати ҷисм аз вақт нишон дода шудааст. Шитоби ҷисм чӣ қадар аст? Яъне ки бояд мо шитобро бо шумо ёбем. А баробари мешавад V тақсими T. хуб, агар V-ро дар ин ҷо мо гирем, яъне ки 14 ҳаст, мана V 14 тақсими чанд кунем? Тақсими 7 кунем. агар 14 тақсими 7 мешавад. дар 14 метр тақсими сония инҷо дорем вақт 7 сония, яъне ки шитоб баробари 2 метр сония квадрат мешавад. 2 метр сония квадрат дар ҷавоби А ҳаст ва мо ин ҷавобро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. машқи 29. Варзишгар дар 30 сония бо шитоби 0,1 метр сония квадрат ҳаракат мекард. суръати ибтидоии ӯ 0,5 метр сония буд. суръати интиҳоии варзишгарро муайян кунед. яъне ки мо боз шитобро бо чунин тарз нависта метавонем. яъне ки вобаста ба тағйирёбии суръат. ин мешавад суръати ибтидоӣ ва ин мешавад суръати интиҳоӣ. яъне ки дар охири ҳаракат суръаташ чанд аст ва дар ибтидо суръаташ чанд аст ва ин тақсими T. одатан ин T-ро низ T2 минус T1 менависанд, но метавонед бинед боз дарсҳои иловагии аз теорияро ва дар он ҷо боз маълумоти бисёртар низ дода шудааст. ва дар ин ҷо агар мо бинем як вақт оварда шудааст T баробари 30 сония. хуб, ва мо дорем шитоб ва мо дорем суръати ибтидоӣ, суръати интиҳоии ин варзишгорро муайян кардан лозим аст. мо бояд бо ҳамроҳи шумо V2-ро ёбем. V2-ро агар ёбем, V2 мешавад минуси V1 баробари зарби T ва V2-ро агар ёбем, агар зарби T ҷамъи V1 мешавад. хуб, дар ин ҷо мо мемонем ва ҷои ин шитоб вақт ва суръат ва ҳисоб мекунем. баробари 0,1 метр мешавад зарби T. T мо 30 сония ҷамъи 0,5 метр сония мешавад тақсими сония ва дар ин ҷо мешавад 3,5 метр тақсими сония. мо мегирем ва ҷавоб мешавад ҷавоби B. дар 29 ҷавоб B мешавад. чунин тарз мо меёбем 30 савол дар ин ҷо омадааст. дар давоми 20 сония аз оғози ҳаракат мошин бо шитоби доимии 1 метр сония квадрат ҳаракат мекунад. суръати интиҳоии мошинро ёбед. суръати аввалини мошин ба 0 баробар аст. яъне ки боз ин формуларо истифода мебарем. V2 минуси V1 тақсими T. гуфта шудааст ки суръати аввалаи мошин ба 0 баробар аст, яъне ки V1 баробари 0 аст. V1 танҳо V1
خب این فرم می شود V2 تقسیم T. ما چی رو باید جبیم؟ صورت انتهایی ماشین رو ببین باید V2 رو ببین. و در اینجا گوشتگر V2 برابری ضرب T می شود و با جای میمونیم 1 متر ضرب 20 ثانیه 20 متر تقسیم ثانیه می شود 20 متر تقسیم ثانیه ما داریم این جواب می شود جواب دی و جواب دی رو ما با همراه شما انتخاب میکنیم خب با همین طرز ما میتونیم اینجا باقی رسنیم و در درسای دیگه باز دیگر این طور مسئله رو با همراه شما حل میکنیم خیر